Салом дӯстони азиз, ман Баҳманёр Надиров, журналист. Дарси имрӯзаи мо дар бораи журналистика даних ё ки журналистикаи додаҳо аст. Имрӯз мо бо шумо чӣ будани худи додаҳо, аз куҷо дастрас кардани онҳоро меомӯзем. Бори дигар салом дӯстони азиз. Имрӯз мо дар бораи журналистикаи додаҳо ё дата журналистика ва тарзи ёфтани омор ва маълумотҳо барои рӯзноманигории додаҳо суҳбат мекунем. Журналистикаи додаҳо ё дата журналистика дар Тоҷикистон чандон маъмул нест, зеро додаҳо ё омори дастрас хеле каманд. Аммо ин маънои онро надорад, ки мо ба ин роҳ наравем ва аз журналистикаи замонавӣ ақиб монем. Ин тарзи пешниҳоди мавод хеле содда, фаҳмо ва ҷолиб аст. Ба ёрии журналистикаи додаҳо мо метавонем рақаму шумораҳои бисёреро ба таври мушаххас, ихчам ва фаҳмо пешниҳоди хонандагон гардонем. Рӯзноманигории додаҳо ин маънои мақолаҳои дорои додаҳо ё маълумот ё омори зиёд нест. Мақолаи сар то по иборат аз рақамҳо нест. Рӯзноманигории додаҳо ин истифодаи ҳатмӣ ё ҳамешагии графикаҳо ё чизи нофаҳмову сангине нест. Рӯзноманигории додаҳо ин дар навбати аввал рӯзноманигориест, ки додаҳоро истифода мебарад. Рӯзноманигории додаҳо ин ҷамъоварӣ, поккорӣ, таҳлил, визуалӣ сохтан ва нашри онҳо дар маводи рӯзноманигорӣ аст. Яъне мо ҳама саволҳоямонро ба додаҳо ё омору рақамҳо медиҳему аз онҳо ҷавоб меҷӯем. Биёед бо ҳам якчанд мисолро мебинем, то шумо чӣ будани рӯзноманигории додаҳоро хуб фаҳмед. Раванди рӯзноманигории додаҳо: қисса мекобем, гипотеза омода мекунем, додаҳоро меҷӯем, тоза мекунем, таҳлил мекунем, додаҳоро визуалӣ мекунем, бо қаҳрамону коршиносон ва тадқиқотҳо пурра месозем ва нашр мекунем. Вобаста ба ҳар як қисмате ки гуфтем, мо дар давоми дарс истода мегузарем. Акнун якчанд мисолҳоро мехоҳам ба шумо нишон диҳам, барои он ки шумо фаҳмед журналистикаи додаҳо ё рӯзноманигории додаҳо чӣ аст. Бубинед, инҷо албатта рақам ҳаст, омор ҳаст ва дар инҷо се график ҳаст, ки дар он рақамҳои гуногун нишон дода шудааст. Дар графикаи якум мо нишон додем, ки муҳоҷирони меҳнатӣ ба Тоҷикистон нисбат ба экспорт ё содироти молу коло ва маблағгузории инострании инвеститсӣ маблағи бештар ворид мекунанд. Дар графикаи дуюм бошад, мо яъне то кадом дараҷа вобаста будани иқтисоди Тоҷикистонро аз пули фиристодаи муҳоҷирон нишон додем. Тавре мебинем 35% ВВП ё маҷмӯи маҳсулоти дохилии Тоҷикистонро дар соли 2018 айнан пулҳои фиристодаи муҳоҷирон ташкил медиҳанд. Дар ин ҷо бошад мо нишон додем, ки кадом давлатҳо бештар аз пули мефиристодаи муҳоҷирон вобаста ҳастанд. Ба тавре мебинед Тоҷикистонро бо ранги сурх ишора кардем, ки дар тамоми дунё дар ҷои сеюм меистад. Инҷо албатта се графикаи алоҳида ҳастанд, ҳарчанд онҳо ҳар яке ба таври ҷудоӣ метавонанд маълумотеро ба мо пешниҳод кунанд, лекин хуб мешавад, ки мо онҳоро якҷоя кунем ва ба шакли як қиссаи пурра пешниҳод намоем. Ҳамин тавр мо бо омода намудани якчанд графикаҳо як лонгрид омода намудем дар Азия Плюс ва дар он ҷо нишон додем, ки чӣ тавр муҳоҷирони меҳнатии тоҷик тамоми Тоҷикистонро мехӯронанд. Яъне бештари пулҳое, ки дар Тоҷикистон сарф мешаванд, аз пули муҳоҷирони меҳнатӣ аст. Ҳоло ин лонгридро якҷоя тамошо мекунем. Лонгриди мо дар тилда сохта шудааст ва онро мекушоем. Бубинед, инҷо аз қисса оғоз мешавад ва вобаста ба қиссаи қаҳрамон мо графикаҳоро дар ин ҷо ворид кардем.
шумо метавонед ин қиссаи тавре мегӯянд история данных қиссаи додаҳоро хонед, шинос шавед ва агар саволе пайдо шуд ба ман нависед. акнун мегузарем ба омӯзиши рӯзноманигории додаҳо. вақте гап сари рӯзноманигории додаҳо ё ки журналистика данних меравад, мо пеш аз ҳама бояд донем ки данӣ ё додаҳо чист. аслан додаҳо маълумоти ба қайд гирифташуда мебошанд. маълумоти расмие ки мешавад коркард кард, таҳлил кард ва дар шакли муайян пешниҳод намуд. ва додаҳои кушода чист? додаҳои кушода ё ки открытие данные ҳама гуна омору маълумоти дастраси ом аст ки дар интернет дар шакли мошинхон, яъне машиначитаеми формат ҷойгир карда шуданд ва коркарди автоматӣ кардан мумкин аст. яъне омору маълумоте ки метавонем ба воситаи таблитсаи Excel ё дигар барномаҳо онро коркард кунем автоматӣ. шартҳои додаҳои кушода, яъне ба кадом шартҳо додаҳо ё ки данё кушода дониста мешаванд. онҳо бояд дастраси умум бошанд, онлайн, яъне ҳар касе ки мехоҳад бояд ба онҳо дастрасӣ дошта бошад. формати онҳо бояд JSON, XLS, CSV, TCV бошад. вобаста ба форматҳо мо баъдан бо суҳбат мекунем. ва аз ҳама муҳим, додаҳои кушода ҳуқуқи муаллифӣ надоранд. яъне ҳарчанд ки ин омор аз ҷониби ягон вазорат, ягон корхона ё ки агентии статистика ё ки бонки умумии ҷаҳонӣ ё дигар корхонаҳое ки ба таҳлил машғул ҳастанд пешниҳод шудааст, ҳуқуқи муаллифӣ надорад. яъне мо метавонем онро боргирӣ кунем, таҳлил кунем ва ба ягон шакли муайян пешниҳоди хонандагон намоем. аммо нишон додани сарчашмаи додаҳо ё ки сарчашмаи омор ҳатмӣ аст. тавре гуфтем, дар Тоҷикистон додаҳои кушода ё ки открытие данных хеле кам ҳастанд ва ин ҷо мо дар даст дорем маҷмӯаи омори агентии омори назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. маҷмӯа маълумоти бузурги иҷтимоӣ ва иқтисодиро дар бар мегирад. аммо оё ин додаи кушода аст ё не? ин додаи кушода нест ба чанд сабаб. тавре мо пештар гуфтем, шартҳое ҳастанд ки бояд ҳатман риоя шаванд то дода ё ки маълумотҳо кушода дониста шаванд. ин дастраси умум будан онлайн, формат ки мошинхон аст, яъне машиначитаеми формат ва ҳуқуқи муаллифӣ надоранд. тавре инҷо мебинем ин нусхаи чопӣ аст, яъне онлайн нест ва формати мошинхон нест. барои ҳамин ин додаи кушода ҳисоб намешавад. инҷо мо дар даст скриншот дорем. скриншот аз ҷадвале ки дар ин маҷмӯае ки гуфтем чоп шудааст. аммо ҷадвале ки мо дар даст дорем ба шакли PDF аст. яъне формати PDF, формати мошинхон ё машиначитаеми формат нест ва ҳарчанд ки дар интернет ҷойгир шудааст, мо наметавонем онро открытие данных ё ки додаҳои кушода гӯем, барои он ки таҳлил кардани он ба таври автоматӣ дар барномаҳои махсус ё ки дар Excel номумкин аст. оё метавонем ин таблитсаро додаҳои кушода гӯем? бале. барои он ки ин таблитса дар сомонаи агентии омори назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дастрас аст ба таври онлайн ва формати он формати Excel, яъне мо метавонем онро ба таври автоматӣ коркард кунем. аз ҳамин сабаб метавонем мо ин додаро ҳамчун додаи кушода ё ки открытие данных ҳисоб кунем. бибинед, ва аз ҳама саволи гӯем муҳим дар журналистикаи додаҳо ё ки журналистика данных ин аз куҷо гирифтани маълумот аст. яъне тавре гуфтем, агар мо маълумоти кофӣ надошта бошем, омори кофӣ надошта бошем,
наметавонем ки як маводо созем дар доираи рӯзноманигории додаҳо ё ки журналистика даних ё дата журналистика. аз ҳамин сабаб бисёр муҳим аст ки мо додаҳо ё ки маълумот оморро дар даст дошта бошем. бубинед, инҷо ман якчанд сарчашмаҳоро нишон додам ки аз он ҷо маълумоти гуногун, омори гуногунро гирифтан мумкин аст. масалан, агентии омори назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, сомонаи stat.tg, дар ин ҷо метавонем маълумотҳои лозимаи худро дарёб кунем. албатта нисбат ба маълумоти оморие ки дар статкоми дигар кишварҳо аз ҷумла кишварҳои ҳамсоя пешниҳод мешаванд, дар агентии омори мо, дар сомонаи агентии омори мо маълумот хеле кам аст ва баъзан ҳатто бисёр маълумотҳое ҳастанд ки дар шакли pdf гузошта мешаванд. тавре мо пештар гуфтем, pdf ба додаҳои кушода дохил намешавад. сомонаи вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон, дар ин ҷо ҳам баъзе маълумотҳо вобаста ба иқтисоди Тоҷикистон ба нашр мерасанд ки баъзан бо формати pdf, баъзан бо формати excel ё xcs ва ба ҳар ҳол метавонем аз ин ҷо низ истифода барем. бонки миллии Тоҷикистон, дар ин ҷо ҳам маълумот оид ба бонкҳо, бонкдорӣ, қурби асрор ва дигар маълумотҳоро пайдо кардан мумкин аст. ҳамчунин сомонаи агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, кумитаи андоз, вазорати меҳнат, хадамоти давлатӣ оид ба назорат дар соҳаи энергетика, хадамоти зидди инҳисорӣ ва ҳамчунин ширкати барқи тоҷик, сомонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. албатта дар сомонаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон додаҳои кушода ё ки открити дани хеле ва хеле кам ҳастанд ва аслан набоядам бошанд, лекин баъзе маълумотҳое ҳастанд ки аз он ҷо метавонед дастрас кунед. дар сомонаи маҷлиси олӣ ва маҷлиси намояндагони ҷумҳурии Тоҷикистон parlament.tg низ мо метавонем баъзе маълумотҳоро вобаста ба парламенти Тоҷикистон, вобаста ба шумори депутатҳо, вобаста ба дигар маълумотҳое ки махсуси парламент аст дастрас намоем. ҳамчунин сомонаи кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идоракунии амволи ҷумҳурии Тоҷикистон баъзе маълумотҳоро вобаста ба сармоягузорӣ дорад. дар сомонаи вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон бошад, мо метавонем баъзе маълумотҳоро дар бораи шумораи хонандагон, шумораи мактабҳо, шумораи муаллимонро дастрас намоем. аммо дар сомонаи вазорати маориф додаҳо ё ки маълумот дар шакли pdf, дар шакли матн пешниҳод мешаванд ки албатта ба додаҳои кушода ворид намешавад. лекин аз сабабе ки мо дар сомонаи stat.tg ё ин ки агентии омор маълумоти кам дорем, метавонем аз ин ҷо дигар маълумотҳоро пайдо намоем ва онҳоро ба формати мошинхон ё ки машиначитаими формат баргардон кунем. хадамоти гумруки назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, дар ин сомона шумо метавонед маълумотҳоеро оид ба воридот ва содироти мол дастрас намоед. ҳарчанд баъзе аз ин маълумотҳо дар сайти агентии омор низ дастрас ҳастанд. тавре гуфтем, дар Тоҷикистон додаҳои кушода ё ки открити дани хеле кам ҳастанд. он сомонаҳое ки ин ҷо номбар кардем ҳарчанд маълумот доранд, лекин онҳо ба додаҳои кушода ё ки открити дани дохил намешаванд, зеро ки ҳама шартҳое ки бояд открити дани ё ки додаҳои кушода дошта бошанд иҷро нашудааст. барои ҳамин маълумоте ки агар мо дар сомонаи агентии омори Тоҷикистон ё ки дар дигар сомонаҳо пайдо накардем, метавонем аз додаҳои бонки ҷаҳонӣ истифода барем. яъне бонки ҷаҳонӣ як пойгоҳ дорад, пойгоҳи додаҳо, ва дар он ҷо маълумот, омор ва додаҳои гуногун вобаста ба ҳар як кишвар пешниҳод карда мешавад. лекин маълумот танҳо бо забони англисӣ дастрас аст, албатта ҳастанд арабӣ, хитоӣ
ва франсавию испанӣ, лекин ба мо наздиктар забони англисӣ аст. Яъне агар шумо забони англисиро балад нестед, наметавонед аз ин ҷо маълумотро дарёфт намоед. барои дарёфт кардани маълумот дар пойгоҳи додаҳои Бонки ҷаҳонӣ ба ин суроға ворид мешавем ва вобаста ба маълумоте ки мо мекобем метавонем онҷо интихоб кунем ки ба мо кадом додаҳо лозим ҳастанд ва баъди ҷустуҷӯ метавонем бисёр маълумотҳои хубе ҳам дастрас кунем. дар вақти омода кардани маводе ки ман ҳоло ба шумо нишон додам, саҳми муҳоҷирон дар иқтисоди Тоҷикистон, мо бисёр маълумотҳое ки натавонистем аз сомонаҳои худӣ ё ки аз агентии омор дастрас намоем, аз ҳамин пойгоҳи додаҳои Бонки ҷаҳонӣ пайдо кардем. хуб бубинед, инҷо мехоҳем дар бораи он суҳбат кунем ки дата журналистон чиҳоро бояд тавонанд. пеш аз ҳама журналистон ё рӯзноманигороне ки мехоҳанд бо дата журналистика сару кор гиранд, асосҳои оморро донанд. асосҳои омор чист? Яъне кадом оморро кадом корхона, кадом вазорат пешниҳод мекунад, фарқ кардани худи оморҳо ва дуюм ин дониш ва маҳорати кор бо додаҳо аст. Инҷо мехоҳам қайд кунам ки вақте мегӯем дониш ва маҳорати кор бо додаҳо, ин албатта донистани барномаҳое ҳаст ки ба шумо кӯмак мекунанд. Масалан барномаи Excel ки ба шумо барои коркарди додаҳо ё ки маълумоту омори гуногун кӯмак мекунанд. ва бахши дигар донистани қонунҳои фазои иттилоотӣ, масалан қонун дар бораи матбуот ва дигар баъо. Чаро донистани ин қонун зарур аст? Барои он ки вақте мо додаҳо ё ки маълумоту оморро аз сарчашмаҳои гуногун меёбему истифода мекунем, мо бояд донем ки мо барои нашри он ҳақ дорем ё ки ҳақ надорем ва ба кадом шакл бояд онро пешниҳоди хонандагон кунем. Зеро ҳастанд маълумоте ки сирри давлатӣ доранд ва ин дар қонун дар бораи матбуот ва дигар вао нишон дода шудааст. Мо ба ин маълумот дастрасӣ ҳам пайдо кардем. Наметавонем онро визуалӣ кунем ва пешниҳоди хонандагон намоем. бахши дигар дониши воситаҳои визуализатсияи маълумот аст. бахши дигар ин дониши воситаҳои визуализатсияи маълумот аст. Яъне шумо кор бо сомонаҳое ки ба визуализатсия кардани маълумот кӯмак мекунанд, бояд шинос бошед, бо онҳо кор карда тавонед. Вобаста ба воситаҳое ки мешавад додаҳоро визуализатсия кард, мо дар дарси дигар маълумот медиҳем ва ҳамчунин бо шумо якчанд додаҳоро визуалӣ мекунем ва дар мисолҳо нишон медиҳем ки чӣ тавр бояд кор кард. қобилияти кор бо пойгоҳи додаҳо ва барномаҳои касбӣ. Яъне вақте мегӯем қобилияти кор бо пойгоҳи додаҳо, ин маънои онро дорад ки шумо вақте ворид шудед ба сомонаи агентии омор, донед ки аз куҷо кадом маълумотро дастрас кардан мумкин аст. ё тавре гуфтем дар сомонаи Бонки умумии ҷаҳонӣ, дар пойгоҳи додаҳое ки Бонки умумии ҷаҳонӣ дорад, бисёр маълумотро дастрас кардан мумкин аст. Аммо барои ин шумо бояд забони англисиро донед ва ҳамчунин донед ки аз куҷо чӣ тавр кадом маълумотро ба даст овардан мумкин аст. бахши дигар донистани форматҳои нави мултимедия. форматҳои нави мултимедия барои чӣ лозиманд? форматҳои нави мултимедия барои пешниҳоди ҷолиби маводҳое ки мо омода мекунем хеле зарур ҳастанд. Яъне мо метавонем ҳамун маълумот, додаҳое ки дастрас кардем, таҳлил кардем ва онро барои нашр омода кардем, метавонем дар шаклҳои гуногун пешниҳод намоем. Яъне журналистика даних ё ки дата журналистика ин фақат пешниҳоди графикаҳо нест. Мо метавонем ҳамон маълумоте ки ба даст овардем дар шакли видео, дар шакли садо ва дигар шаклҳо пешниҳод намоем. ё ин ки мо метавонем додаҳоро дар шакли графикаҳо пешниҳоди хонандагон намоем, аммо барои хонандагон ҷолибтар аст ки ин графикаҳо бо қиссаи якҷоя карда шуда бошад
ва дар он элементҳое мисли суратҳои ҷолиб ва видеоҳои ҷолиб бошанд. ба ғайр аз ин донишҳое ки дар боло қайд кардем, дигару дигар донишҳое ба шумо лозим мешаванд то дата журналист бошед ва вобаста ба ин донишҳо мо дар дарси дигар суҳбат мекунем ва мегузарем ба қисмати машваратҳо. инҷо мехоҳам якчанд машваратҳое ки ба журналистоне ки бо дата журналистика кор гирифтан мехоҳанд пешниҳод намоям. пеш аз ҳама аз рақамҳо наҳаросед. яъне вақте мебинед ки дар як таблиц рақами бисёре ҳаст ё дар ягон маълумоте ки шумо дастрас кардед ё хабаре ки хондед рақамҳо хеле зиёд ҳастанд, шумо албатта наҳаросед. барои он ки ҳар як маълумот, ҳар як додаҳоро метавон поккорӣ кард, яъне қисмате ки ба шумо лозим аст мегузоред ва дигар қисматашро ҳазф мекунед ё ки удалид мекунед ва дар вақти таҳлил маълум мешавад ки ҳарчанд рақаму маълумот дар он таблицае ки шумо дар даст доред хеле зиёд аст, маълум мешавад ки ба шумо ҳамагӣ якчанд рақам аз он ҷо лозим аст. инро ҳам мо дар мисоли мушаххас диртар дида мебароем. бояд гуфт ки кори дата журналистика мушкил аст албатта ва барое ки коратонро боз ҳам мушкилтар накунед, бояд онро ба қисматҳо ё марҳилаҳо тақсим бандӣ кунед. яъне ёфтани маълумот як қисмат метавонад бошад, идея як қисмати дигар ва визуалӣ сохтан як қисмати дигар. ва маслиҳати дигар, хабарро мутолиа кунед ва талош намоед ки баҳонаи хабариро ба суоле мубаддал гардонед ки посухашро мешавад дар додаҳо пайдо кард. яъне дар вақти мутолиаи хабар ба шумо метавонад идея диҳад ки масалан агар ҳамин рақамҳо ё оморро ёфта тавонам, ман метавонам як маводе омода намоям дар доираи дата журналистика. албатта барои ин назари интиқодӣ зарур аст ва бо диққат нигоҳ кардан ба хабар, зеро як хабари оддӣ метавонад сарчашмаи як маводи калони дата журналистика бошад. ҳамчунин дар бораи ҳисоботҳои таҳлилӣ, албатта вазоратҳои гуногун ё ки корхонаҳо ҳисоботҳои таҳлилии гуногунро пешниҳоди мо мекунанд ва мо бояд аз миёни онҳо маълумоти заруриро дастрас карда тавонем. барои ин албатта дониши фарқ кардани маълумотҳо, тафаккури интиқодӣ шарт аст. ва ҳамчунин мо бояд ҳисобҳои таҳлилиро бештар мутолиа кунем ва шояд агар лозим шавад ягон курси омӯзиширо вобаста ба ҳисоботҳои таҳлилӣ гузарем, то ки забон ё тарзи навиштро аз худ намоем. яъне вақте мо медонем ки ҳисоботҳои таҳлилӣ чӣ хел тартиб дода мешаванд ва аз кадом қисматҳо иборатанд, аз чиҳо иборатанд, коркард, таҳлил ва поккорӣ кардани он барои мо албатта осонтар мешавад. тавоноиҳои Microsoft Excel-ро аз худ намоед. зери мафҳуми тавоноӣ инҷо имкониятҳо дар назар дошта шудааст, яъне имкониятҳое ки Excel барои мо пешниҳод мекунад. барои омода намудани маводи дата журналистӣ, донистани Excel хеле муҳим аст, барои он ки мо бештар бо рақамҳо кор мекунем ва тавре медонем Excel ба мо имкониятҳои зиёде медиҳад, аз тоза намудани маълумот то ҷамъу тарҳу тақсим ва ҳисоб кардани процент ё фисади маълумотҳо. яъне агар мо бо барномаи Excel кор карда натавонем, метавонем ки худро аз дата журналистика канор гирем ё ки танҳо пас аз омӯхтани Excel ба дата журналистика ворид шавем. хоб, дар бораи воситаҳое ки ба визуаликунии маълумот ё додаҳо ба мо кӯмак мекунанд, мо дар дарси оянда суҳбат хоҳем кард. лекин пештар мегӯям ки агар шумо дар визуалӣ сохтани додаҳо навкор ҳастед, пас аз хадамоти Data Wrapper истифода баред. дар дарси оянда мо маҳз дар ҳамин хадамот ё пойгоҳ бо шумо чанд график месозем ва тарзи кор бо онро нишон медиҳем. ташаккур ба диққататон.
хуб, дӯстони азиз, имрӯз мо бо шумо дар бораи журналистика дар нех ёки рӯзноманигории додаҳо суҳбат кардем ва аз куҷо гирифтани додаҳо ёки маълумотро омӯхтем. оиди ин дарс шумо саволҳоятонро метавонед тариқи мессенҷер ба ман фиристед ва ман ҳатман ба онҳо ҷавоб мегӯям.